Салом дӯстон, шумо дар комментария нависед ки чӣ хел аз бозии скринчкарт пуломонро бигирем ва дар ин видео мо пул мегузонем аз бозии скринчкарт. Ссилка барои скачат кардани бозӣ дар поёни видео мешавад. Барои пуломона гирифтан аз тарафи дасти чап боло дар ҷое ки тангои коркардагимонро нишон дагиад дар экран зер мекунем ва дариҷа визраро интихоб мекунем. Баланси маро нишон дагиад ки 42 сентай поёнда боша. Кашлокҳоеро нишон дагиад ки дар кадом кашлокҳо метавонем пуломона бигирем. Пуломона метавонем дар кашлоки PayerGcash, Danacash, Advocash, Amazon, PayPal ва кашлокҳо бисёре ва ҳама ин кашлокҳое ки дидесед дар ҳамин кашлокҳо метавонед пулотона бигиред. Ман кашлоки IRMT-ро интихоб мекунам. Дар поён конфирма интихоб мекунем. Ҷои электронни почта дар электронни поштамона менависем. Поён дар ҷои USDT нависагӣ бошад, дар инҷа менависем чанд қадар пуле ки кор кардагием. Ман 42 сент кор кардагиам, 0.40 менависам, яъне 40 сентша мегирам ва конфирма интихоб мекунем. Як бори дига конфирма интихоб мекунем ва ҷамуда сабшини навис ки яъне табрик, пул дар баланси шумо гузаштааст. Майда маҳкам мекунем, ҷои балансмона мебинем, кани дар баланси мо чанд қадар пули дигар мондааст. Ва дар баланси ма 2 сент мондааст, 42 сент буд, 2 сентш мондааст, 40 сентша гузарондаем. Кашлоки IRMT-ро мекушоем. Дар баланси ма 50 сентай ки ба пули тоҷикӣ 5 сомону 45 дирам мешавад. Як бор кашлокмонро обновид мекунем. Дар баланси ма 90 сент шид ва ба пули тоҷикӣ 9 сомону 81 дирам шид. Ба ҳамин видеои мо бо охир мерасад. То видеоҳои дигар.